хурсандман. Ин чашмам ҳамин туман бар ин шуда нағз надиштудамда, дура нағз намедидам. Ман ҳозир мана худо ба шукр чашмам нағз. Ҳамеша дистем. Ман ҳама ба ҳамин таклиф мекунам, омда чашмошона дида, худошон ба нигоҳ карда, чашмо ба нигоҳ карда гаштана. Оператсиям нағз шуд. Ҳамеш зӯр. Нафаҳмидам оператсия ба ҳеҷ чия. 15 минутми, 10 минутми шуд. Нағз ҳамеш мана 2 рӯз шуд, имрӯз омадам, ҳамеш зӯр, худо ба шукр. Инашам нақш шавад, агар худо хоҳад, ин тарафам вай мекунам, ин чашмамам вай мекунам. Гуфтаги ният ҳаст. Ҳаминҷа ба биён Зиёкӯз клиникаш ба манамин духтурои нағз, ҳамеш зӯр омада дида манамин чашмошона ҳаминҷа ба вай кунан. Агар ман тарафдори ҳамин биён, мана духтуро ба раҳмати калон чашмам кушода шуд, худо ба шукр, нағз ҳамеш.